Яркий день прощальный, как на обрыве моста. радиои муҳоҷир. Телефон барои тамос 8965 151 0410. шоматон ба хайру шодӣ бошад ва ассалому алайкум мегӯем ба ҳамаи шунавандагони азизи радиои муҳоҷир. ин барномаи мустақими шоми ғарибон аст ки мустақиман аз радиои муҳоҷир манзури шумо мегардад, ҳам тариқи шабакаи иҷтимоии ютуб ва ҳам фейсбуку ҳам радио. ва ман бо шумо ҳастам ровӣ Баҳриддин Собиров. шунавандагони азиз, соат дар Москва бошад 20:03 дақиқа аст айни ҳол ва акнун мегузарем ба ҳарорати ҳаво дар Москва назда 3 дараҷа сардиро нишон дода истодааст. дар роҳҳо бошад тамбашавӣ мошинҳо 5 дараҷаро нишон дода истодааст. ва акнун имрӯз чун гуфтем 26 ноябр аст. шунавандагони азиз, дар ин рӯз таҷлил карда мешавад дар дунё рӯзи байналмилалии иттилоот. яъне имрӯз дар кулли дунё рӯзи байналмилалии иттилоот аст. дар Абхазия бошад рӯзи модар аст. рӯйдодҳо бошад шунавандагони азиз 26 ноябри соли 2003 дар Тоҷикистон барои асардуздӣ ҷавобгарии маъмурӣ ҷорӣ карда шудааст. дар ин рӯз соли 2018 дар Женева масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистон ва ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ муҳокима гардидааст ва 135 сол муқаддам 28 ноябри соли 1884 дар Русия ба амволи ғайриманқул андоз ҷорӣ гардидааст. дар ин рӯз соли 1949 Конститутсияи Ҳиндустон қабул карда шудааст. ҳамчунин 55 сол пеш аз ин 26 ноябри соли 1964 барои нигоҳ доштани қурби фунт стерлинг Британияи Кабир аз бонкҳои хориҷӣ дар ҳаҷми $3 миллиард заён гирифтааст. инчунин дар ин рӯз соли 2018 дар шаҳри Душанбе ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Германия доир шудааст. ҳамчунин соли 1976 тамғаи тиҷоратии Microsoft ба қайд гирифта шудааст. акнун шунавандагони азиз, мегузарем ба бахши хабарии барномаи шоми ғарибон. ман муфассалу кӯтоҳакак ба шумо хабарҳое ки наву ҷадид аст имрӯз ба сами шумо мерасонам шунавандагони азиз. ва ин албатта бахши хабариро аз шоми ғарибон шумо гӯш доред. шунавандагони азиз, идома медиҳем бахши хабариро аз барномаи шоми ғарибон. Барқи тоҷик моҳи октябр фурӯши барқ ба хориҷӣ 3.6 миллион даромад гирифтааст аз фурӯши барқ. ҳамин тариқ даромади ширкати барқи тоҷик аз ҳисоби фурӯши барқ ба ҳамсоя кишварҳо дар моҳи октябр беш аз 3.6 миллион долларро ташкил медиҳад. Тоҷикистон нерӯи барқро маъмулан ба Афғонистон, Ӯзбекистон ва дар ҳаҷми начандон зиёд ба Қирғизистон содирот мекунад. соли равон Тоҷикистон ният дорад ки дар маҷмӯъ наздики 3.5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро ба хориҷи кишвар интиқол диҳад. дар сохторҳои энергетикии кишвар итминон дода буданд ки ба оғози камбуди барқ дар Тоҷикистон интиқоли он ба хориҷи кишвар қатъ хоҳад шуд. аммо ҳанӯз моҳи октябр сокинони чанде аз минтақаҳои Тоҷикистон аз реҷаи маҳдуди интиқоли барқ ба манзилҳояшон шикоят карда буданд. дар бораи мавҷуд набудани нерӯи барқ айни замон сокинони ноҳияҳои Рашт, Панҷакент хабар медиҳанд. дар ҳамин ҳол дар ширкати барқи тоҷик маълумоти ҷорӣ шудани реҷаи маҳдуди интиқоли барқро дар кишвар рад мекунанд. иттилоъ медиҳад Азия плюс. ва идома медиҳем барномаи бахши хабариро аз барномаи шоми ғарибон. радиои озодӣ иттилоӣ ба даст овардааст ки яке аз ҳамлаварон дар он ҳамлае ки гузашт 15 сола будааст ва дар синфи 8 мехондааст ва аз мудири мактаб бо баҳонаи дидорбинии наздиконаш дар минтақаи дигари Тоҷикистон рухсат гирифтааст. ин навраз ҳаргиз дар хориҷа набудааст шунавандагони азиз. ва дар ҳамлаи 6 ноябр ба дидбонгоҳи Ишқобод дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ 15 ҳамлавар ва чанд тан аз нерӯҳои марзбонӣ ва милиса кушта 5 ҳамлавар дастгир шуданд. мақомот гуфтанд ҳамла кори ҷангҷӯёни гурӯҳи ваҳшатафкани давлати исломӣ аст ва ба итлои расмии онҳо аз ноҳияи қалъаи Золи Афғонистон омаданд. Доиш низ масъулияти ҳамларо ба дӯш гирифтааст, вале ҳамчунон фарзия ва гумонзаниҳои дигаре дар ҷомеа ва расонаҳо вуҷуд дорад. мақомоти Афғонистон ва чандин манбаи боварибахш дар мақомоти
тоҷикистон убури ҳаросафканро аз марз рад карданд. намояндаи кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон дар нишасти рӯзи сешанбе ин афрод фаъолияти худро дар суғ ба роҳ монда 1 моҳ дар хонае дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ зистанд. раиси маҳалла онҳоро дид, нозирони минтақавӣ дид, вале бетаваҷҷӯҳӣ карданд. муҳаммад Саидов гуфтааст, дар ҳодисае ки сурат гирифт ҳарчанд ҳуқуқназарии мақомоти амният ҳам бошад, аз тарафи дигар сохторҳои маҳалла ва деҳаво оила бетаваҷҷӯҳӣ зоҳир карданд. вай афсурдааст, бисёриҳо сабаби ифротшавии сокинонро камбизоатӣ унвон мекунанд, вале ҳодиса нишон додааст, ки оилаҳо шароити хуби зиндагӣ доранд. ба қавли намояндаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ, тафтишоти гурӯҳ нишон додааст, ки дороии роҳбари гурӯҳи ҳамлаварон Ғафуров Шӯҳрат Азамович беш аз 1 миллион сомонӣ будааст. тасдиқи дурустии ин хабар аз манобеи дигар ҳоли ҳозир ғайриимкон аст. бо гузашти 20 рӯз аз ҳодиса, мақомот тафсилоти ҳодисаро дар ихтиёри хабарнигорони ҷомеа нагузоштанд. хабарҳо дар бораи ҳодиса аз манобеи гуногун пароканда ба даст меояд ва фарзияҳое матраҳ мешаванд, ки хабари расмиро зери суол мегузорад. шунавандагони азиз, ин буд бахши хабарӣ аз барномаи Шоми Ғарибон. акнун мегузарем ба боз ҳам салому алайкум Тоҷикистон мегӯем. онҳое ки дар Тоҷикистон моро гӯш доранд, имрӯз албатта шунавандагони азиз, ҷашн гирифта мешавад дар ин рӯз дар Тоҷикистон. ман ба саҳми шумо мерасонам. аввалан шунавандагони азиз, имрӯз зодрӯзи ҳунарпешаи театр ва кино Тағои Мурод Розихов аст, мавлуди рақоса ва овозхон Ширинмоҳ Ниҳолова аст, ҳамчунин зодрӯзи журналист Парвиз Амирҷонов аст. акнун муфассалтар вазъи обу ҳаворо ба шумо мерасонам. шунавандагони азиз, дар вилояти Суғд ҳавои тағйир ёбандаи бебориш дар назар аст. дар баъзи ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона 1-6 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон бошад, ҳавои тағйир ёбандаи бебориш дар назар аст. дар баъзи ноҳияҳо туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 2-3 дараҷа, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бошад, ҳавои абрнок дар назар аст. дар баъзи ноҳияҳо боришот, борону барф ба амал меояд. шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе бошад, ҳавои тағйир ёбандаи бебориш, вале туман мефарояд. шамол аз самти ғарб бо суръати ба гузариш ба шарқ бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар шаҳри Душанбе шабона 3-5 дараҷа хунук мешавад. шунавандагони азиз, дар ҳама гуна вазъи боди ҳаво мо ба шумо таби хушу болидаро хоҳонем. акнун мегузарем ба бахши фароғатии барномаи Шоми Ғарибон. пас аз як суруд мо бармегардем ба студия. چه قضاری بکنم گله گذاری بکنم من چه قضاری بکنم گله گذاری بکنم نگو نمیشه که با تو یاری بکنم نگو نمیشه که با تو یاری بکنم بگو تو هم دل دادایی مثل من هم تو عاشقی بگو تو هم دل دادایی مثل من هم تو عاشقی بگو نمیشه از تو جدایی بکنم بگو نمیشه از تو جدایی بکنم بیا کم کن قصه جدایی مثل بابا لبهات حرفی آشنایی مثل بابا لبهات حرفی آشنایی فرشته وفا بکن باور مرا بدون تنها توی حل معما توی تو خواهشم همه آرامشم
میخوام آهسته آهسته شب صاحب دل ما میخوام آهسته آهسته شب صاحب دل ما غصه های دلم مخته های دلم پیش تو خالی بکنم غصه های دلم مخته های دلم پیش تو خالی بکنم بیا بیا کم کن قصه جدایی قصه جدایی نزه بابا لبهات حرفی آشنایی حرفی آشنایی نزه بابا لبهات حرفی آشنایی حرفی آشنایی ما چه قذاری بکنم گله گذاری بکنم ما چه قذاری بکنم گله گذاری بکنم نگو نمیشه که با تو یاری بکنم بگو نمیشه از تو جدایی بکنم بیا بیا کم کن قصه جدایی نزه بابا لبهات حرفی آشنایی حرفی آشنایی نزه بابا لبهات حرفی آشنایی حرفی آشنایی шунавандагони азиз бори дигар шоматонро ба хайру шодӣ мегӯем. Соат дар Москав 20:15 дақиқа аст ва илназа як хабарро ба сами шумо мерасонам ки субҳи имрӯз ба дафтари кории радиои Муҳоҷир бародари як нафаре ки аз 1 ноябр бедарак шудааст дар шаҳри Москав аз мо хоҳиш набуданд ки ба сами шунавандагони радио бирасонем. Ва акнун ман ному насаби он нафаре ки бедарак шудааст аз 1 ноябри соли 2019 дар шаҳри Москва ба шумо мегӯям. аз ҳар нафаре ки маълумот дорад роҷеъ ба ин нафар албатта хоҳиши бародаронаш ки ба онҳо занг занад. ин нафар Қудратов Насруллоҳ Ҳикматович. Қудратов Насруллоҳ Ҳикматович сокини ноҳияи Рӯдакӣ будааст. соли таваллудаш 16 октябри соли 1988. Қудратов Насруллоҳ Ҳикматович сокини ноҳияи Рӯдакӣ соли таваллудаш 16 октябри соли 1988 аз 1 ноябри соли 2019 дар шаҳри Москав бедарак шудааст. хоҳиш мекунем агар маълумоте доред ба шумораи 8985 077 1355 8985 077 1355 ё ин ки 8926 983 3841. бори дигар такрор мекунам 8926 983 3841 занг занед. шунавандагони азиз хабарро бори дигар такрор мекунам. Қудратов Насруллоҳ Ҳикматович сокини ноҳияи Рӯдакӣ соли таваллудаш 16 октябри соли 1988 аз 1 ноябри соли 2019 дар Русия дар шаҳри Москав бедарак шудааст. аз ҳар нафаре ки ин нафарро меёбад ё ин ки мебинад Қудратов Насруллоҳ Ҳикматовичро хоҳиш мекунем ба рақамҳои 8965 077 1355 ё ин ки 8926 983 3841 занг занед то ин ки ин нафарро аҳли байти хонаводаашон дар ҷустуҷӯяш ҳастанд. бародараш имрӯз ба радиои Муҳоҷир омада буданд. хулас ин нафар гум шудааст аз 1 ноябр. айни замон 25 рӯз мешавад бедарак аст. аз шаҳри Москав нопадид шудааст. акнун мегузарем ба бахши хабари дигари барномаи шоми ғарибон. шунавандагони азиз, пойгоҳи Русия дар Тоҷикистон таҷҳизоти халалии радиоӣ Поле 21 мегирад. ин дастгоҳи муосир бо гузоштани садҳо нуқтаи халалии радиоӣ имкон фароҳам месозад гурӯҳи вобастаи муборизаи радиоэлектронии пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон бори нахуст бо комплекси муосири халалии радиоии Поле 21 муҷаҳҳаз мешавад. таври сомонаи расмии вазорати дифои Русия хабар медиҳад то охири соли равон тариқи ҳавопаймоҳои авиатсияи низомӣ нақлиёти ин дастгоҳи махсус ба фурудгоҳи Ҳисор интиқол дода мешавад. комплекси Поле 21 барои ҳимояи иншооти муҳими стратегӣ аз мушакҳо, дрон ва бомбаҳои авиатсионӣ идорашаванда тавассути
фурунишонии радиои дастгоҳ ки аз сигналҳои шабакаи маҳвораҳои глобалӣ ва низомии радионавигатсионӣ истифода мекунад пешбинӣ шудааст. истифодаи поле 21 ҳамроҳи дигар воситаҳои мавҷудаи муқовиматии радиоэлектронии жител, синок ва лисачек ҳимояи пойгоҳро аз ҳуҷуми дастгоҳҳои парвозкунандаи бесарнишин, воситаҳои радиотехникӣ ва радиоэлектронии интишофӣ ҳамчунин ҳадафгирии аслиҳаи саҳиҳаш баланд ба таври назаррас тақвият медиҳад. ин дастгоҳи муосир бо гузоштани садҳо нуқтаи халалии радиоӣ имкон фароҳам месозад низоми автоматикии комплекс бо шароити гуногуни иқлим мутобиқ буда ба кор дар ҳарорати аз 40 дараҷа сардӣ то 50 дараҷа гармӣ омода аст. пойгоҳи низомии 201 Русия дар Тоҷикистон бузургтарин иншооти ҳарбии Русия дар берун аз қаламраваш дониста мешавад. он дар ду шаҳр Душанбе ва Бохтар мустақар аст. мутобиқи созишномаи моҳи октябри соли 2012 имзо шуда муҳлати ҳузури пойгоҳ дар Тоҷикистон то соли 2042 муайян гардидааст. акнун мегузарем ба бахши барномаи шоми ғарибон ва акнун ба ҳар нафаре ки моро шунида истоданд мегузарем ба бахши фароғатӣ. шунавандагони азиз, ҳар нафаре ки мехоҳад занг бизанад ва ягон шахси наздикашро роҷеъ ба зодрӯзу ҷашну маросимҳош табрик бикунад имкон доред ва ҳатто метавонед сурудҳои дархостии худро аз барномаи шоми ғарибон шунавандагони азиз бишнавед. рақамҳоро бори дигар такрор мекунам: 8 965 151 014. ин рақамҳои радиои муҳоҷир аст. метавонед нома бинависед тариқи WhatsApp, имо ё ин ки шунавандагони азиз занг бизанед. мустақиман занг бизанед ва ҳар суруде ки ба шумо писанд аст ман албатта ба шумо мерасонам. ва шунавандагони азиз, акнун фурсат фаро расид ки боз ҳам як мусиқии зеборо баҳри шумо бигузорем. ин лаҳза албатта суруд садо медиҳад аз ҳунарманде ки ба дилу дидаҳо ҷо аст, албатта Афзалшо Шодиев. шунавандагони азиз, акнун нуқси техникӣ сурудро аз Афзалшо Шодиев ман нагузоштам. инҷо суруд шунида мешавад аз Шаҳзоди Даврон. марҳамат. شکسته باد دست من اگر دلت شکستم، قسم به نام لحظه ها به پای غم نشستم. شکسته باد دست من اگر دلت شکستم، قسم به نام لحظه ها به پای غم نشستم. ستاره های نیمه شب یگانه شاهد منم که غیر تو به دیگره وفای خود نبستم. سبت سبت ترانه را حدیثی عاشقانه را نثار عشق تو کنم اگر چیزا رو خستم. شکسته باد دست من اگر دلت شکستم، قسم به نام لحظه ها به پای غم نشستم. شکسته باد دست من اگر دلت شکستم، قسم به نام لحظه ها به پای غم نشستم. سفیده های زندگی سیاه شد زی رفتنت، به
پاس خاطرم بیا سپیده خجستم برای مرد آب چشم اگرچه نامناسب است زیاریت گذشتم برای تو گرستم با دست من اگر دلت شکستم قسم به نام لحظه ها با پای غم نشستم شکست با دست من اگر دلت شکستم قسم به نام لحظه ها با پای غم نشستم. шунавандагони азиз, як бор дигар шоматонро ба хайр мегӯем ба ҳама онҳое ки тоза ба радиои муҳоҷир пайвастани барномаи мустақими шоми ғарибон аст. азизони дил, ва албатта ин лаҳза боз ҳам як нафар навиштааст 8581 рақамҳои охираш. салом, шаб ба хайру шодӣ бошад ғариби дур аз ватан ва дӯсти наздики муҳоҷири радиои муҳоҷир. агар бошад як суруд аз шодравон муқаддас набиева гузошта шавад. номи суруд качкула кокул. албатта мегузорем бародари азиз, ин сурудро ҷустуҷӯ мекунем ва баъри шумо мегузорем то ин ки шумо фароғати хуб дошта бошед дар ин шом. ва шунавандагони азиз, ин бахши хабари барномаи шоми ғарибон аст. ин лаҳза боз ҳам аз сабаби оне ки шунавандагони азиз дар тамос нестанд, ман ба сами шумо мерасонам таври радиои озодӣ хабар медиҳад ҷустуҷӯи даҳҳо зани тоҷик бо иттиҳоми иштирок дар ҷангҳои хориҷӣ. дар як соли охир мақомоти Тоҷикистон бо иттиҳоми ҳамкорӣ, иштирок ва дар задухӯрдҳо ва ҷанг дар қаламрави кишварҳои бегона бар зидди беш аз 60 зан парванда кушоданд. онҳо таҳти ҷустуҷӯ ҳастанд. қаблан баъзе аз занони муттаҳам ба ифротгароӣ ва наздиконашон гуфта буданд ки онҳо бо даъвати шавҳарони худ ба Сурия ва Ироқ рафтанд ва аз паёми онҳо огоҳ набуданд. дар нишасте дар мавзӯи вазъи оилаҳо ва занҳо дар Душанбе, Муҳаммад Саидов, намояндаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гуфтааст, дар маҷмӯъ дар 7 соли ахир нисбат ба беш аз 400 зан бо ҳамин иттиҳоми парванда боз шуда мавриди тафтиш қарор гирифтааст. бино ба иттилои мақомот дар ҳоли ҳозир 15 зан дар маҳбасҳои Сирия ва 33 зан дар зиндонҳои Ироқ адои ҷазо мекунанд. занҳои тоҷик. Муҳаммад Саидов гуфтааст, солҳои охир мубаллиғони гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ёдоиш ба ҷалби оилавии шаҳрвандони Тоҷикистон ба сафи худ шурӯъ карданд. аз ҷумла аз ноҳияи Рӯдакӣ 7 оила ва аз ноҳияи Шоҳмансур 6 оила ба сафи гурӯҳи давлати исломӣ пайвастанд. сарнавишти фарзандони онҳо номаълум аст, афзуд ӯ. пештар натиҷаи як пажӯҳиш дар Тоҷикистон нишон дода буд садҳо зани тоҷик бо даъват ва амри шавҳаронашон ба сафи гурӯҳи давлати исломӣ дар Ироқу Сурия пайваста ва ё дар хизмати ин гурӯҳҳо қарор гирифтаанд. анакнун идомаи бахши хабариро аз радиои муҳоҷир шунда истодаед. аз барномаи шоми ғарибон. бонки Осиёи рушд бошад барои ривоҷи сайёҳӣ дар Тоҷикистон $10 миллион грант ё кӯмаки бебозгашт кардааст. дафтари матбуоти бонки Осиёи рушд дар Душанбе рӯзи 25 ноябр дар иттилоияи расмӣ гуфтааст, ин нахустин тарҳи бонк дар арсаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон аст. Ризо Фарух, сардори шуъбаи лоиҳаи бонки Осиёи рушд мегӯяд, Тоҷикистон барои рушди сайёҳӣ имкониятҳои бисёр дорад, вале зарфиятҳои сайёҳии кишвар истифода ношуда мемонанд, афзудааст ӯ. дар доираи барномаи рушди минбаъдаи сайёҳӣ аз ҷумла таҳлили тақозо дар бозор дар Тоҷикистон омӯхта мешавад. маблағи умумии лоиҳа $11 миллион аст ва саҳми Тоҷикистон $1 миллион муқаррар шудааст. бонки Осиёи рушд аз соли 1998 ба Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад ва дар ин муддат $1.8 миллиард пул додааст. бештар аз $1 миллиард он грант ё кӯмакҳои бебозгашт ҳастанд.
шунавандагони азиз, шумо барномаи мустақими шоми ғарибонро шунида истодаед ва ба ҳамаи он нафароне ки моро шунида истодаанд, боз ҳам як бор дигар такрор мекунем ки имрӯз дар дунё рӯзи иттилоот аст, ҷашн гирифта мешавад рӯзи иттилоот дар кулли дунё. ҳамчунин дар Тоҷикистон бошад, инҷо навишта шудааст. Албатта зодрӯзи журналист Парвиз Амирҷонов аст, Мавлуди рақоса ва овозхон Ширинмоҳ Ниҳолова аст, зодрӯзи ҳунарпешаи театр ва кино Тағои Мурод Розиқов аст. ва ҳар нафаре ки дӯстони худро мехоҳанд ба ҷашну зодрӯзҳошон низ табрик бикунад, имконият доред аз радиои Муҳоҷир истифода баред ва мо албатта табрикоти шуморо мерасонем ба саҳми он нафароне ки радиои Муҳоҷирро мешунаванд ва он шунавандагоне ки албатта дӯстони шумо ҳастанд. мо табрикоти хешро самимона аз тариқи радио ба онҳо ба муносибати ҷашну маросимҳояшон мерасонем. ва ин лаҳза дӯстони азиз, як нафар навиштааст ки салом, аз Хайриддини Шариф як суруд ба мо пахш кунед. тариқи мо албатта мегузорем сурудро бародари азиз. пас аз чанд лаҳза, шунавандагони азиз, як суруд аз Хайриддини Шариф. марҳамат. زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده کاشات قلم زده آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده روی دلم غم زده زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای کاشات قلم زده ای آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای در خمی فندی شما من بیا گل بدن بار ببوسم امو لبانی چوب قندی شما من بیا گل بدن بار ببوسم امو لبانی چوب قندی شما من زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای کاشات قلم زده ای آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای فراموش زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای کاشات قلم زده ای آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای آچیقه خش روشیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده ای زلفات خم خم زده ای کاشات قلم زده. шунавандагони азиз, бори дигар шоматон ба хайру шодӣ бошад. ин радиои Муҳоҷир аст ва барномаи мустақими шоми ғарибон. соат бошад дар Москав 20:32 дақиқа аст. ва инҷо албатта шунавандаи азизи мо хоҳиш набуданд, дархост набуданд ки аз Муқаддас Набиева сурудро пахш кунем.
ман агар иштибоҳ накунам, ин шунавандаи азизамон ном доранд Мустафо. Албатта сурудро ман дарёфт намудам аз Шодравон Муқаддаснабиева, суруде ки ба ин бародари азиз писанд аст. ва албатта дархости ин шунавандаро мо рад намекунем. мешунавем сурудро аз Муқаддаснабиева ва барномаро баъдан идома медиҳем. марҳамат. یارمی خوش دلم خوشگلم دلها گرفتارمی یکی زن یکی زبارم هیچ کجا رقیب ندارم عاشقیت به سفیدم دختری چابک سوارم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم سرگم باشه اونو شکار میکنم یکی زن یکی سوارم هیچ کجا رقیب ندارم عاشقیت به سفیدم دختری چابک سوارم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم پریشون دارم از نوکی پا تا به سرش به فروبون دارم یکی زن یکی سوارم هیچ کجا رقیب ندارم عاشقیت به سفیدم دختری چابک سوارم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم هیچی نگو کمر ببندم چینو چینو بلند ببندم шунавандагони азиз, идома медиҳем барномаи мустақими Шоми ғарибонро аз радиои Муҳоҷир ва албатта мегузарем боз ҳам ба бахши хабарӣ. ин лаҳза як бахши хабарии варзишӣ низ дорем барои шумо шунавандагони азиз. Баҳодур Усмонов дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс медали тилло ба даст овард. Варзишгари тоҷик Баҳодур Усмонов дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ба хотири Шокир Болтелу доир шуд, соҳиби медали тилло гардидааст. мусобиқаи байналмилалӣ аз 21 то 24 дар шаҳри Актауи Қазоқистон баргузор шуда, дар он беш аз 70 варзишгарон аз ҷумҳурии Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркия, Узбекистон ва Русия иштирок намуданд. Баҳодур Усмонов дар вазни 63 кг дар давраи аввал ба Темирлан Кенирбаев, сипас бо Барбағдад Увайдаев ва нимфинал бо Зокир Сафиуллин ва дар финал бо Эртуган Зайнуллинов ҳамла аз кишвари мизбон ғалаба карда соҳиби ҷои аввал шудааст. ёдовар мешавем ки ин шашумин медали Баҳодур Усмонов дар соли 2019 мебошад ва мо низ табрик мекунем ин ҳамватанамонро ва ҳар варзишгароне ки дур аз ватан рафта шаъну шарафи тоҷикистонёну тоҷиконро баланд мебардоранд. албатта ин ҳам боиси хурсандиву ҳам пирӯзии миллати тоҷик аст. шунавандагони азиз,
акнун шунавандагони азиз барномаро идома медиҳем бо бахши албатта фароғати бори дигар он хабаре ки як ҳамватанамон нопадид гаштааст ман ба сами шумо мерасонам, чунки хоҳиши бародаронаш буд. имрӯз ба радиои муҳоҷир муроҷиат намуданд шунавандагони азиз ки Қудратов Насрулло Ҳикматович, сокини ноҳияи Рудакӣ, соли таваллудаш 16 октябри соли 1988, аз 1 ноябри соли 2019 дар шаҳри Москав бедарак шудааст. Қудратов Насрулло Ҳикматович, ҳамин нафар. хоҳиш мекунем ки агар маълумоте доред ба шумораи 8 965 077 1355 ё ин ки 8 926 983 3841 занг занед. ин нафарро наздиконаш ҷустуҷӯ доранд, чунки аллакай 25 рӯз мешавад ки аз дар шаҳри Москав нопадид шудааст. ва имрӯз дӯстони азиз 26 ноябр аст, 330 рӯзи соли 2019 аст, яъне 330 рӯз аз соли 2019 сипарӣ шудааст. пас аз 1 моҳу 4 рӯз медарояд соли нав. соли 2019 албатта боз ҳам оғоз мешавад як соли нав. ва ба ҳамаи шумо албатта дар ин сол ки аллакай 1 моҳу 4 рӯзи дигараш боқӣ мондааст, муваффақияту бурдбориро ва нақшаҳои худро амалигардониашонро таманно дорем. илназар дӯстони азиз, мегузарем ба бахши мусиқавӣ. инҷо як суруд аз Ҷаҳонгир Отаҷонов баҳри шумо мегузарам, баъдан барномаро идома медиҳем. Jingalamo, malla malla mallamo, jingalamo jingala, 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 malla malla mallamo, jing jing jing. دخترکی jingalamo, خوش آمده خوش فلککو ملما خوش آمده دخترکی جنگلما خوش آمده خوش فلککو ملما خوش آمده فیروزه چشم پر خیال و زیرکه جا خوش آمده سرم قد و ابر کمان و گنچلک سفیدک خندان رو خوش آمده ملا ملا ملما جینگلم و جینگلا ملا ملا ملما جینگلم و جینگلا ملا ملا ملما جینگلم و جینگلا ملا ملا ملما جینگ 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 با مقصد آموزشی ترک زبان در دل هوس داره بگم خوش آمده با مقصد آموزشی ترک زبان در دل هوس داره بگم خوش آمده سر خدون ابرو کمان و منچلک خوش آمده سفید نکن خندان رو خوش آمده با مقصد آموزشی ترکی زبان malla malla mallamo jingalamo jingala malla malla mallamo jingalamo jingala malla malla mallamo jing jing jing. шунавандагони азиз, бори дигар шоматон бахайру шодӣ бошад. ин барномаи мустақими шоми ғарибон аст. акнун
бахши кӯтоҳи хабариро ба сами шумо мерасонам. Зиндагии бехушунат орзуи занони Тоҷикистон. Ҳамасола дар Тоҷикистон аз зӯроварӣ ҳудуди 400 зан қасди ҷони худро мекунад. Хабар медиҳад Азия плюс. ҷомеаи ҷаҳонӣ аз хушунат нисбат ба занон нигарон буда солҳост ки барои барҳам додани ин зуҳуроти номатлуб талош мекунад. Аммо зӯроварӣ ва таҳқири занон аз мушкилоти ҳалтараб дар миқёси олам боқӣ мемонад. Бино ба маълумоти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ҳар 11 сония дар олам як зан мавриди озору хушунат қарор мегирад. Тибқи иттилои Кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумат ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамасола дар Тоҷикистон аз зӯроварӣ ҳудуди 400 зан ба даст ба худкушӣ мезанад. имрӯзҳо барои ҳимояи ҳуқуқи занон ташкилотҳои ҷамъиятӣ низ фаъолият мекунанд. яке аз онҳо маркази занонаи Гулрухсор аст ки аз соли 1996 ба дастгирии Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкории Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ташкил шудааст. Он созмонест ки барои ҷабрдидагони зӯроварӣ хонаводагӣ паноҳгоҳи муваққатӣ пешниҳод мекунад. дар ҷараёни 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат нисбат ба занон ки ҳамасола дар ҷаҳон аз 25 ноябр то 10 декабр гузаронида мешавад, бо Гулрухсор Абдуллоева инҷо навишта шуда сарвари маркази занони Гулрухсор Абдуллоева мусоҳиба карданд. ӯ афзудааст ки мақсади вазифаи асосии марказ расонидани ёрии равонӣ, ҳуқуқӣ ва иҷтимоӣ ба занони ҷабрдидаи зӯроварӣ дар ҳолатҳои буҳронӣ қарор дошта мебошад. яъне шунавандагони азиз, роҷеъ ба зиндагии бехушунат орзуи занон чӣ хеле ки аз 25 ноябр оғоз мегардад, дар ин рӯзҳо албатта дар ин рӯзҳо роҷеъ ба он занҳое ки аз хушунат озору ранҷ мекашанд мубориза ба онҳо анам хел ташкилотҳое ҳаст ки ёрӣ мерасонад. яъне мубориза алайҳи хушунат нисбат ба занон. албатта зан модар, занин хоҳар аст. он нафаре ки хушунат дорад нисбати зан ҷинси латиф, ман фикр мекунам аз рӯи ҷасорату мардонагӣ рост намеояд. ва ҳар нафаре ки албатта ҳимояи зан модар фариштаи рӯи заминро мекунад, ӯ ҳам баракат меёбад, ҳам зиндагонии осоиштаву зеборо аз тарафи Яздони пок насибаш мегардонад. акнун дӯстони азиз, ду хабари муфассали дигар дорем. хабарҳо аз хориҷи кишвар. инҷо нерӯҳои амнияти Афғонистон 10 ҷангҷӯро нобуд карданд. нерӯҳои амнияти Афғонистон дар шимоли кишвар дар музофоти вилояти Қундуз 10 тундравро куштанд. дар ин бора агентии Синхуа хабар медиҳад. амалиёт барои тоза кардани чанд деҳаи вилоят аз ҷангҷӯён сурат гирифта. дар бораи талафоти кормандони амният хабар дода намешавад, инҷо навишта шудааст. ва дар шимоли Ироқ низ 11 ҷангҷӯи давлати исломӣ кушта шуданд. ва чӣ хеле ки ба сами шумо шунавандагони азиз ман мехоҳам бирасонам, аз ҳама сарҳади дарозтарин мо бо албатта ҷумҳурии ҳамҷаворамон Афғонистон дорем. вилояти Бадахшони Афғонистон бо Бадахшони Тоҷикистон ҳамсарҳад аст ки бештари убури сарҳад аз он минтақа мегузарад. ва албатта вулусволии хон низ ки рӯбарӯи панҷи Тоҷикистон аз он ҷо низ сарҳадчиканӣ хеле зиёд мешавад, яъне убури сарҳад ғайриқонунӣ. ва ман фикр мекунам ки хатарноктарин минтақаи сарҳадӣ ин минтақаи Афғонистон бо Тоҷикистон аст. ва он қарияу вилоятҳо вулусволиҳое ки дар Афғонистон аст, он хеле наздик аст ба ҳамон чӣ хеле ки дарёи Панҷ мо мегӯем, ба ҳамударёи Афғонистон. убури сарҳад аз он ҷо аз тарафи қочокбарону нафароне ки дар ҳатто соҳибкорони бисёрам хурд тавассути дарё убур мекунанду бо худ ҳамон молу ашёро оварда ба Тоҷикистон мефурӯшанд. лекин шунавандагони азиз, албатта имсолҳо сарҳадбонони тоҷик хеле зираку ҳушёр ҳастанд ва қонуншиканӣ албатта ҷазои худро мегирад. акнун дӯстони азиз, аз сабабе ки зангҳои телефонӣ камтар аст, ин лаҳза як сурудро аз Ҷонибек Муродов ва Сардор Раҳимов бо номи дӯстон мешунавем. баъдан бармегардем ба студия. дар зиндагӣ рафиқе монанди якдигар нест, дар ёди давлати дӯст аз душмане асар нест. ёрон барои ёрӣ غالب بخر رقیبم درزسی عالمم نیست، تا دوستان قریبم. دنیا ترانه‌ایمه با
خواهری من، یارو برادری من، نامی نکوید ای دوست از شیر و شکری من. در عالم که کس را با یک دیرم نگیرم، خوش باد یاد یارم که از بحر خم بمیرم. جان دوستان، جان دوستان، جانی جهان دوستان، مهربانان هم زبانان بهتر زی جان دوستان. جان دوستان، جان دوستان، جانی جهان دوستان، مهربانان هم زبانان بهتر زی جان دوستان. шунавандагони азиз, пас аз шунидани ин суруд ман мегӯям ки одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. воқеан ҳам акнун мегузарем ба бахши хабарӣ. шунавандагони азиз, боздошти 10 зодаи ӯзбекистонӣ баъди занозанӣ дар Москав. чӣ хеле ки Радиои Озодӣ хабар додааст, дар шаҳри Москави Русия бо иштироки ӯзбекистониҳо занозании гурӯҳӣ сурат гирифтааст. Пулис 15 нафар аз ҷумла 10 зодаи Ӯзбекистонро бо гумони иштирок дар занозанӣ боздошт кардааст. расонаҳои Русия рӯзи 24 ноябр хабар доданд ки кӯчарӯпо дар кӯчаи Ефремови шаҳри Москав занозанӣ карданд. ба навиштаи расонаҳо, шаҳрвандони Ӯзбекистон бо шаҳрвандони Қирғизистон занозанӣ карданд. кӯчарӯпо баъди бозии футбол занозанӣ ва аз белу оҳан истифода карданд. бозии футбол бо вайрон кардани қоидаҳо ба поён расид ва яке аз тимҳо эътироз кардааст. дар бораи маҷрӯҳон хабаре нашр нашудааст. дар ҳоли ҳозир нисбат ба боздоштшудаҳо бо айби майдаобошӣ санад тартиб дода шудааст. ва албатта хотиррасон мекунем ки ҳамасола албатта байни муҳоҷирон дар шаҳрҳои мухталифи Русия, дар шаҳрҳои ҷудогонаи Русия ва ҳатто дар пойтахти Русия шаҳри Москав занозании шадид сурат мегирад. ин аз нофаҳмии худи албатта ҳамон муҳоҷирон худашон аст ва чандин нафар баъдан зарар мебинанд. зарари молиу ихроҷшавии онҳоро таҳдид мекунад. ва идомаи бахши хабариро ман ба шумо мегӯям, як бонкро дар Бишкек ғорат карданд. мақомоти интизомии шаҳри Бишкеки Қирғизистон гуфтааст ки рӯзи 26 ноябр хабар доданд ки бонке дар ин шаҳр ғорат шудааст. ба иттилои пешакӣ ду одами ношинос нисбат ба муҳофиз зӯроварӣ карда пулҳоро дуздиданд. дар ҳоли ҳозир ҳаҷми маблағи ғоратшуда муайян мегардад. пулис номи бонки ғоратшударо ошкор намекунад. ин ҳодиса дар рӯйхати ягонаи ҷиноятҳо ва қонуншиканиҳо бо моддаи ғоратгарӣ сабт шудааст. тафтишот идома дорад. яъне дар Бишкеки Қирғизистон, шунавандагони азиз, як бонк ба сирқат бурда шудааст аз тарафи ғоратгарон. ва мо ба барномаи шоми ғарибонро дӯстони азиз бахши хабариро ба анҷом мерасонем. он нафароне ки дар тамос шуданӣ ҳастанд, ин лаҳза низ имкон доред занг бизанед ва агар дар тамос шуданӣ набошед, шунавандагони азиз, мо ин лаҳза аз Афзалшо Шодиев бо як суруд барномаи шоми ғарибонро ба анҷом мерасонам. ба ҳаматон шаби хуш, таби хуши болида. албатта таманно дорем азизони дил. саломат бошед. وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخوانه، حقیقت نام آثار حقیقت خانه میخوانه. یکی در کوه ساری شاد ماند قصر میبیند، یکی کاشانه ای غم در بغل کاشانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما. سرنوشتی خش می بالند و می نالند، یکی آباد می سازد، یکی ویران نمی خواند. یکی را در غریبی یک کفی خاکی تو جان داروست، یکی
که در دامنت هنگامه‌ای بیگانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما. تو را مردی ره منزل به منزل میکند دنیا، هوس پیمانه یک گردشی پیمانه میخواند. حبیب می سرایت شاه بیتی شاه راحت را، حدیث تن چشم حسرتی گرگانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما. محل باز ذکری نظر صد فارت خانه، جهان سازه و هستی گوهری یک دانه میخوانه. تو اما با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه میخوانه. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمینی گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی. шунавандагони азиз, акнун як занги телефонӣ аст ва як нома. ман пайваст набудам занги телефониро пас аз ин суруд баъдан хайрхуш мекунем. салом алейкум бародари азиз. салом алейкум. саломи худро ба кормандони радиои муҳоҷир мерасонам ва саломи дигарро ба кулли он нафароне ки ин лаҳза пайваста радиои муҳоҷирро гӯш мекунанд. шунавандаи доимии шумо ҳастам, Мустафо дар хати Абухай. саломат бошед бародари азиз Мустафо. бародар марҳамат, чӣ дархост доштед? суруд дархост мекардем аз Рафоат Бону бо суруди дорад ба чай нағара агар имконият мешуд. Рафоати Ҷамшед? бале, албатта, Рафоати Ҷамшед. ҳоло бародари азиз, ин лаҳза дар саҳифаи фейсбукӣ низ Гулрухсоро Динаева гуфтааст: салому дуруд ба кулли кормандони радио, хаста набошед. Агар имконият бошад, як суруд аз Шаҳроми Абубакр пахш мегардед. ман сурудро аз Шаҳроми Абубакр мегузорам бародари азиз, баъдан дархости шуморо қабул мекунем. мешавад? хоб, саломат бошед яка бори дигар. саломат бошед, шабатон хуш. аз боз ҳам аз ҳамон шаҳри Шолковои вилояти Москав. саломат бошед бародари азиз. ин лаҳза ман дар ҷустуҷӯи сурудҳои дархостии шумо мешавам. ба шумо шаби хуш ва таби саломат бошед бародарҷон. ва шунавандагони азиз, ин лаҳза албатта аз Шаҳроми Абубакр як сурудро пахш мекунем, баъдан аз Рафоати Ҷамшед. чӣ хеле ки бародари азиз дархост намуданд, мо низ намегӯем баҳри шунавандагони радиои муҳоҷир. лаҳза пас аз чанд лаҳзаи кӯтоҳакак шунавандагони азиз, ду суруд пайи ҳам баҳри шумо гузошта мешавад. баъдан бо шумо худоҳофизӣ мекунем то барномаҳои минбаъдаи шоми ғарибон ва барномаҳои дигари радиои муҳоҷир. албатта лаҳза суруд ном дорад моҳи ман аз Шаҳроми Абубакр. марҳамат.
مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، ماهی تمام من که منم مستمند تو، مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، رفتار خویش کب که دری ترک میکند، بیند اگر خیرام کدی دل پسند تو. در ملک حسن خسروی فرمان روا توی، دل نیست در جهان که نباشد ببندی تو، در ملک حسن خسروی فرمان روا توی، دل نیست در جهان که نباشد ببندی تو، ای قامتی بلندی تو سرمشک دل بری، جانم فدای قامتی بالا بلندی تو، ماهی تمام من که منم مستمندی تو، مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، ماهی تمام من که منم مستمند تو، مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، رفتار خویش کب که دری ترک میکند، بیند اگر خیرام کدی دل پسند تو. قربانی آن شوم که تو را آفریده است، در هر کجا بود سخن است چون دو چندی تو، قربانی آن شوم که تو را آفریده است، در هر کجا بود سخن است چون دو چندی تو، لبهای غنچه‌وانه شود گرمی بابا، از شرم خنده ای لب شیرین زی خندی تو، ماهی تمام من که منم مستمندی تو، مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، ماهی تمام من که منم مستمند تو، مرغ دلم فتاده به دام کمند تو، رفتار خویش کب که دری ترک میکند، بیند اگر خیرام کدی دل پسند. шунавандагони азизи лазза суруд сароида мешавад аз рафоати ҷамшед аз сабаби оне ки ҳунармандоне ки иштирок карданд дар ин видеоклип, албатта садояшон он қадар хуб нест, аз ҳамин сабаб мо маҷбур ҳастем ки як дақиқа оғози ҳамин саҳначаи клипро бо шумо худоҳофизӣ кунем ва пас аз 1 дақиқаву 28 сония суруд оғоз меёбад. дар ин ҷо албатта ҳунармандони ҷавони тоҷикистони азизамон дӯстмурод шаривов ва акмал ҷумаев иштирок доранд, як саҳнача, вале садошон ба талабот ҷавобгӯ нест, садо дилхарошу кандакандау меояд. ин аз тарафи албатта нуқси техникӣ ҳисоб мешавад дар он видеоклип, вале суруд бо овози зебо иназа пас аз чанд сония ба тақдими шумо мегардад. шунавандагони азиз, ба ҳаматон як бори дигар шаби хушро орзу дорем. соат дар Москав 21:03 дақиқа аст. имрӯз 26 ноябри соли 2019 албатта, ва ҳарорати ҳаво бошад дар Москав. шунавандагони азизи радиои Муҳоҷир 3 дараҷа сардиро нишон дода истодааст ва дар роҳҳо бошад тамбашавии мошинҳо 3 дараҷа, яъне ки ба ислоҳ пробкаҳо дар роҳҳо. ва албатта ба ҳаматон шунавандагони азиз шаби хушу таъби болидаро таманно дорем. марҳамат, акнун суруд оғоз мешавад аз радиои Муҳоҷир. آمد قشوامی بچیدن غراره دیوانه کدای قدی بزه بیت مرا آمد صد قشوامی بچیدن غراره دیوانه کدای قدی بزه بیت مرا هرگاه که به پیشی خانمان میگذره چشمک میزنه جان دیلک ما میبره چشمک میزنه جان دیلک ما میبره
عشق خدا به هم رسانه ما را آمد صدقه شوامی بچه دنغره دیوانه کده قدی بزه بی تو مرا آمد صدقه شوامی بچه دنغره دیوانه کده قدی بزه بی تو مرا هرگاه که به پیشی خانمان میگذره چشمک میزنه جان و دیلک من میبره چشمک میزنه جان و دیلک من میبره قاشانی سیاه داری و چشمانی خمار لبهای مهین داری و شیرین مزه دار همسایه بچه به مشیده عاشقی زار آخر چی کنم با دلی به صبر و قرار آخر چی کنم با دلی به صبر و قرار آمد صدقه شوامی بچه دنغره دیوانه کده قدی بزه بی تو مرا آمد صدقه شوامی بچه دنغره دیوانه کده قدی بزه بی تو مرا هرگاه که به پیشی خانمان میگذره چشمک میزنه جان و دیلک من میبره چشمک میزنه جان و دیلک من میبره چند بار گفتم این خیلی چند بار